ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали ютуби Сауду ТВ, мардуми ютуб. Имрӯз 14 ноябри соли 2025 сол навори каравано, фақат маркаи Opel Caravan дар числаи 14 ноябри соли 2025. хоб ирӯза наворда обши 12 дона мошин аст ки фақат маркаи Caravan, Caravan Astra-G, Caravan Astra-H, Zafira, Caravan Prastoy, FK Astra-F баҳри шумо нарх наво аз 20,000 то 75,000 сомон. Astra-G-ҳои солҳои 2009. бовар кунед навори зур. баъдан барои реклама чизе ки бошад дар WhatsApp рӯй кунед. наворои баъдина дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram реклама карда фурӯшта мегузорем. имкон бошад лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед. видеоро шурӯъ мекунем бачаҳо. дӯстон, Telegram канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акай Рустам дар WhatsAppшон нависен аз номи канали ютуби Сауду ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. дӯстон, Telegram канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки акай Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз номи канали Сауду ТВ ба дили пир ба ширкати акай Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Воси Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз номи канали Сауду ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба якумин мошини фурӯшӣ имрӯзамон. Opel Astra-F дар кузуфи Caravan, Caravani Prastoy универсални автомошина. солаш 1995 сол. мошин дар шаҳри Туз қарор дорад. 26,000 сомон нархаш. бензини холӣ, объёмаш 1.6 механика. мошини фурӯшӣ, моториш 100%, коробка 100%, балоно 60%, хадавои 100%, краска тоза, губка ва чидагай, музикаш зур, системаи музика зур. хоб ин амиқа мошинае дӯстон, документ нек надора, утилизатсия надора. срочно 26,000 нарх бо муомила дора. 95 выпуск Opel Astra-F дар кузуфи Caravan. рақамои WhatsApp шонда метонен занг зад, боз маълумоти бештарша бигирем. муомила дора ва хеле алиши вариант кредит ҳичи қайд карги несан. хитон далши занг зад чахчах кунем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба дуюмин Zafira-и фурӯшӣ. Opel Zafira. Zafira-и солҳои 2006 сол. 73,000 сомон Opel Zafira. нигоҳ кунем бачаҳо. қадди қоматша бинен. ҳолати нахаду. 2006 сол, соли барориш. мошин дар Душанбе, 73,000 нарх. бензини холӣ, объёмаш ДВД. коробка боша механика. WhatsApp-шон ахирш 4-1. срочно мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. тонировкаи 50%. нав то 11 моҳи 11-и 26 сола ҳастай. ҳуҷҷати солона ҳам хеле ҳастай. утилизатсия дора. хадавои тупча, мотор, коробка 100%. насчёт нархаш муомила дора. алиш намешава. хоб кредит намешава. илтимос серьёзни хайдору 73,000 сум.
Zefira 2006 тозаҳак. Занг занем бачаҳо чахчах кинем бигиренеш. Ина марамад бениҳоят ҳолати зур. Дӯстон, мегзарем ба сеюмин астраҷи гарени тозаҳак. Opel Astra-ҷи нигоҳ кунен. Солҳои 2009 ҳай бачаҳоча. Ростам мошин хаяка солҳои нав шаёх кунан нестай ки тозаҳакай. Мошин дар душанбе 75000 сомон. 75000 сомонӣ. Ина марамад бензини газ объёмиш 1.4. 1.4. 1.4 ба фикр мекунам сеп мешава, на? Тримпорт мега ҳам хеле карочи. Гази евро 4. خب плюс бензин балоно 80%, хадавои 100%. Ягон проблема надорад. Мошин дасти як мусафеда гаштагиай. хаду моторош рости мақсад састяни мошин созай. Камбуд надора. 75000 нарх. 2009 сол соли Astra-ҷи. 1.4 тримпорти сепи бачаҳо. Хай хулоса ки рақамҳои дасти ахир 65 занг занед. мегзарем ба чорумин Astra-ши фурӯшӣ. мошинои тоза навор кардем. баъда ами Opel маркаш охил любителгарани бисёр дорад. Ами хадавоянино. ами навор агар лайка кам бигирад ба худо қасам бачаҳо хафа мешам. чунки ман ба хотири шумо навор кардесам. ҳадди ақал 150 та лайк мунен. ҳадди ақал ҳар як шахсияте ки тамошо мекунен хушо ба ҳолтон як донаи лайка дареғ надорен. охи 150 лайк кам набоша бачаҳо, хафа мешам бешухӣ. Opel Astra 2006 сол дар шаҳри Хуҷанд 57900 сум нарх. Дизель, объёмиш 1.9 коробка механика, краска тозаҳакай, балоношам нав. мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. хоб техосмотр дора, утилизатсия дора. корш нестай срочна фурӯшӣ. хоб мордай фасон, қадду қомати хушрӯб 57900 сум нарх. дизелни 1.9 механика. ина марамад Astra-ша успетка бигирен 2006 сол. мегзарем ба панҷумин Astra-ҷи фурӯшӣ. Astra-ҷиро қабул кунем бачаҳоча. ҳамин наворе ки ман мондам, хеле навора бачаҳо ман редка мегзорам да. ҳамин рӯз хай насиб будай, рӯзи ҷамъа ба ҳаматон муборак боша. як бор дига хай мондем, хай дастгирӣ бо тамошо мекунем. чӣ қадар дастгирӣ шава бо худо хоҳад. мошинои хеле хадавои хеле чоткае ки мисол талабот зиёдай мондан мегирем. хай навор паҳлӯбом иншоалло маъқултон мешавад. 2007 сол Astra-ҷи караван дар шаҳри Душанбе 60000 сомон нархаш. бензини холӣ объёмаш боша 1.6 механика. салон тоза, краска тоза, ҳолати нахаду. Astra-ҷи караван дар кузов универсал, документ техосмотр документ дорад. дӯстон азиз, автомобил ҳолати бениҳоят хуб дар қарор дорад. документ 31/12/2025 сол ҳастай. хуб комплект мошин тозаҳак. занг занен, ватсапшон ахириш 0101 да маъқул боша. чахчах карда бигирен 2007 сол. мегзарем ба шашумин Astra-ҷи фурӯшӣ. легендарни автомошина. дар истаравшани бостонӣ 96 сол. нигоҳ кунед. 57096 сол. бензин плюс газ объёмиш 1.6 механика. ватсапшон рӯи экрани шумо. мошин ҳолати хуби техникӣ дар қарор дорад. тайёрай, аккумулятор нав, дискабалон нав. хуб тонировка дора 1 сола. хуб техосмотр ҳастай. мотори простой зур, 4 та электропакет. хуб абагриф сидене доштааст. ҳолати нахаду, краскаи тоза, рангшам хай тозаҳакай. 57000 нархаш. занг зада боз маълумоти бештарша бигирен. Astra-ҷи 2000 Astra-ҷи солҳои 98. мегзарем ба ҳафтумин Astra-фи фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra дар кузови караван. нигоҳ кунен, чӣ хел тоза. душанбе дар қарор дорад. бензини газ объёмиш 1.6 механика, краска тоза, ҳолати нахаду. 38097 выпуск, 1.6 механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. устода биёр мега бин. қабул ки мега ба устод қабул карда биги. утилизатсия дора. солона ҳуҷҷат то январ ҳастай. бо телефон савдо накунен.
фақат серьёзни харидоротен омада ай пеш бинен. ҳай мошин ки тоза ҳастан маъқултон мешавад. 38,000 таи 40,000 янки 2,000 кам 40,000 муомила дора бачакон. 97 сол каравани простои аз номи Сауду ТВ ака қати чахчах када бигиренеш. лайкотон омонен дӯстон дар канали ма ҳозир подписатсия кунен ки дер нашава. баъдан хонаҳотона рӯй кунед. ман навор карда пешниҳоди мардум бикунам. мегзарем ба ҳаштумин Opel Astra фурӯшӣ. бо караван мондам. Opel Astra дар кузови караван. каравани 20,000 сомона. каравани солиш 1993 солай. мошин дар ноҳияи Данғара қарор дора. мошинча бензин плюс газ. объёмаш бошад 1.6 механика. хай краскашам тоза ҳакай. хуб ҳолати нахаду дар ҳолати хуб қарор дора. масъалаи балоно бачако. балоно мегӯяд 4 та балон навай. мотораш инжектор будааст. нигоҳ кунед. мотори инжектори Astra-G задагиай. хуб 20,000 сомон нархша мондиян. кадометони ки мисол мехаред ҳамон нафаро дар рақамҳои дасти ахираш 33 34 занг зада масъят кунед. ҳами мошинотона дӯстон видеонавори фасон карда рой кунед ки суратоша ҳами айддурӣ бигирен ки рафти монтажи мода хушроак ин ҳами боша ақалан мардумда фаҳмо бошада. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ дӯстон азиз. Opel Astra ҳастае ки дар кузови караван караванбириён дабиёбача. солҳои 97 сол дар шаҳри Душанбе. мошина мега 36,000 сум мегемша. 36,000 дар шаҳри Душанбе. мошинои Душанбе дӯстон масъалаи хадавоиш созтарак айчем. баъзе ҷоҳое ки мисол роҳҳошон ба талаботи мошин ҷавобгӯ нестко. бензини холӣ объёмаш 1.6 механика. номери транзит мошин аз учет баровардагии тайёра 12. ҳолати хуб дар қарор дар ҳолати беҳтарин. задагӣ пусидагӣ надора фақат хизмат мекунад. срочна 36,000 сомон бо муомила дора. фақат бензини холӣ краскашам тоза ҳакай. занг зад чахчах кунед. навор чӣ хеле бачо видео маъқул шид нашид кадом маркаи мошинро зубор навор кунем. мерседесоро мондем гарен дастгирӣ кардем раҳмат. советскиёро мондем дастгирӣ камчи намондем. анаки бо караван мондем караванро бибинем. Opelоро ҳам монда будем зур буд. неги караванро нигоҳ мекунем. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra дар кузови караван 2005 сол Душанбе дар қарор дора. 53,000 сомон нарх. бензини холӣ. объёмаш 1.6 коробка механика краска сиёҳ. хуб мардум мошини фурӯшӣ дорем. ҳолати хуби техникида қарор дора. задагӣ пусидагӣ варид надора. мотор коробка хадавои созай. балонош созаи ҳуҷҷат утил танировка дора. срочна фурӯхта мешавад. 2005 сол бензини холӣ 53,000 сомонӣ нархаш. ки ба худо хоҳад муомилаи соз карда мешавад. дӯстон ягон мошин ба таби дил ёфтен ё ин ки наёфтен. ягон мошини маъқул ҳамин наворда буд ё ки набуд. бе кадом мошин шумода маъқул шид кадомаш маъқул нашид. хуб ҳамин таги комментария дӯстон барои шумо мондагиай. мисол ман кушодагим ки маҳкам накардам комментария ки фикротонро нависонда монен. иҷдод мекунем бачази. мегзарем ба 11-умин мошини фурӯшӣ. Opel Astra-G ҳастае ки 99 сол 55,000 сомонӣ. Opel Astra-G дар шаҳри Душанбе. бензини газ. объёмаш 1.6 механика. срочна фурӯшӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. ҳолати нахаду краска тозаҳак. анаи краска дӯстон хадавояй. пусидагӣ даридагӣ буридагӣ нестай. ҷавобаш қатъӣ. ҳуҷҷат 7 моҳа дора. 7 моҳа ҳуҷҷат. салон тоза. утилизатсияам дорам. мотор коробка боша 100%. ҳай краскам тоза. занг зад муомила кунед. Astra-G 99 выпуск мега ки 55,000 мегем бо муомила мешавад. номери транзит. мошин аз учет баровардагии тапатёр мегирен. ҳамин 780 мошинчара ба номтон мекунем бачо. ина рақамҳои WhatsApp ахираш 700 00 занг зада дӯстон чахчах кунед. мегзарем ба 12-ҳамин мошини фурӯшии ахирон. Opel Caravan Astra дар кузови каравани 96 сол дар шаҳри Ҳисор 35,000 сомон нарх. анаи краскам хадавои бача азиз. бензини газ.
абём 1.6 коробка механика, ватсапшон рӯи экрани шумо. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. чашкиҳои пеш 100%, кафидагӣ, пӯсидагӣ надорад. хуб, тарафи пассажир мега планка монда, варид кадагиай, мошоалло гуфтаида, кам будоша. хайдор аниқ занг занед, беҳуда нороҳат накунед. 35,000 сум нархаш муомила дорад. рақамҳои ватсапшонда занг занед. ирӯза навор дӯстон ҷанбасти чизе ки ёфтем, рӯй кардем, хоҳиш кардем, ҳаракат кардем, навор кардем. баъдан аз кадом маркаи мошин зубор навор кунед, комментар кунед. ягон мошини маъқул буд ё ки набуд. баъдан барои реклама чизе ки дорен дар ватсап рӯй кунед, рекламаш карда фурӯшта мегузорем. як талайк кунед, подписатсия кунед. зинда бошед бачаҳои азиз.